Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Ҳамватанони азиз, рӯзи шумо ба хайр боша. Умедворам, ки ҳама кас аз сиҳату сарбаланд ҳастед. Ҳамватанони азиз, мавзӯи мо дар бораи заминҳои Тоҷикистон. Номардҳо, чаро заминҳои ватанро шумо, заминҳои кишварро фурӯхтед? Чаро заминҳоро нимша ба Хитой, нимша ба қирғизҳо фурӯхтед? Касе ки замин фурӯхт, касе ки ватанша фурӯхт, замини ватанша ва модараша фурӯхт. Беномусҳо, бешарафҳо, даюсҳо, марг ба шумо, ба ин корҳое ки хиёнатитон. Замин замини падарат неста, ки замина бифурӯшӣ. Тоҷикистон худаш як кишвари кӯҳистон аст. 93%-аш кӯҳ аст, 7%-аш замин. Миллати Тоҷикистон худаш барои як ваҷав замин зор аст. Аз шумо бешарафҳо замин фурӯшӣ карда бигардед, бигардед замин фурӯшӣ карда. Ба қирғизҳо бифурӯшед заминҳоро, ба хитоиҳо бифурӯшед. О замин замини падаратон нест ку. Пулои заминҳоро мегиред, меоред дар кишварҳои хориҷ, дар ному насабу фарзанду аверу кавератон мегузоред, то ин ки фарзандои беномусатон мисли худатон ба Дубай, ба Амрико, ба Аврупо кайфу сафо маишат карда бигарданд. Ӯ замин замини падаратон неста. Заминфурӯширо бас бикунед, даст бикашед аз корҳои хиёнатӣ. Мардуми шарифи Тоҷикистон худаш берун аз ватан, бехонаву бедар, дар азобу машаққат қарор дорад, дар бадбахтӣ зиндагӣ мекунанд. Аз шумо беномусҳо бошед, бешарафҳо бошед, заминои ватанро мефурӯшед. Намемурем ба амрӯзатон. Битарсем аз Худо. Эй ҳукуматдорони номуҳтарам, эй бешарафҳо, даст бикашед аз ин корҳои ҷиноятӣ, аз ин корҳои хиёнатӣ. Заминфурӯширо бас кунед. Замин замини падаратон неста. Фикр накунед, ки заминҳоро мефурӯшем, мерем дар Аврупо, дар Амрико, дар Хитой барои фарзандонмон хонаву дар месозем, ҷои макон мекунем. Агар миллат бихеза, мо фарор мекунем, мерем. На, ин коротон хато аст. Иншоаллоҳ, ҳукумати ҷадид бия, кадом кишвари шумо фарор кунед равед, кадом кишваре бигрезем бирем, ин миллат шуморо мекаша, меорад. Ӯ фикр накунед, ки ин ҳукумати шумо ҳукумати як беқувват, заиф ҳукумат аст. Ин ҳукумати ҷадид бия, ӯ фарқ надорам Чина, ӯ Амрикои, куҷоида боша, мерава амуҷа гӯшто мегирам, меорам на Тоҷикистон. Навира дорӣ, фарзанд дорӣ, хиб дорӣ. Фикр накун, ки мо мебурем, фарзандои мо маишат мекунам. Не, фарзандотон ҳастанд, наверу кабиртон, ҳамаш дар пеши ин миллат ҷавоб метиҳам барои ӯ заминои фурӯхтагӣ, барои корҳои хиёнатӣ кардагитон. Замин замини падаратон неста. Мардум худаш бехона, бедар, берун аз ватан дар азобу машаққат қарор дод, дар азобу машаққат гаштиям. Аз шумо беномусҳо, муртадҳо заминфурӯшӣ карда гаштед. Марг ба шумо, номардҳо, курнамакҳо. Мавзӯи мо ҳамин ба анҷом мерасад. Ҳамватанони азиз, ҳамватанони азиз, шуморо дар паноҳи Худо месупорам то барномаи дигар. Парвардигор ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бош. Ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таъало ва баракатуҳ.